ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. ҳозир мехоҳам барои шумо нами хамилона кӯра нишон диҳам. 200 сомонӣ шидай анами санго бо материалои дубайские. Диде ин нусха баъд ҳаст аз ана ин ира бинед чӣ қадar гулуш хушрӯ. 200 сомон як либос шад. Ана баъд ана гли фасон иям 200 сомон як либосаш. нархи доная тестам касе опт мегира бо арзонтарак мешава. Ана иям ҳамин нарх ира бине иглшам хушрӯвай нусхаи сангшам аҷоиботай сангои майдаи хамелён ози мода шидагай ҳама майдаи хамелён мезана ҳамаш 200 сомонӣ. ана ина мутаҳасситай бо қимат буд ҳозир арзон шидагиай аз ин ки бори навда бо омад арзон шид. санги анам хали задагиай диде санги аҷоибот и 190 сомон. санги дили ҷигарай ана иям и 180 сомон. сангои ё сваровскиян нусхаи дили ҷигар нусхаи дили ҷигар. ана баъд ин астай и 200 сомон. чӣ хеле медонед санги майдаи хамелёнай чӣ хеле дар ҳар видео ман мефаҳмонам бор вақте ки нав мебиёя қиматтаракай баъд оҳиста оҳиста ки бисёр шид бо арзонтар мешавад. ина ҳозир аввала мино чанд буд 300 буд ба 230 шид ҳозир бошад 200 сомон. ана ин гилам хушрӯ аз ёди дигар рангшам астай нусхаи дили ҷигар кати диде 180 сомон. ана инаш бошад 200 сомон аз сабаби ки хамелёнай сангаш фиолетовый ҳозир фиолетовый мода шидагиай дӯстони азиз. ина бине и сангои калони хамелёнай санги дили ҷигар. ана иям 200 сомон. материалаш хушрӯи материал ози мода дай инам хеле цвет нусхаи дили ҷигар нархаш 200 сомон. худаш хамелён сангаш ира бине вай метя ранг мезана ҳар хела и 200 сомон дӯстони азиз. ана баъд ҳаст аз ана ин намудаш ин намуд 180 сомон нусхаи дили ҷигар. фасон ана ина бине ин кабуташ 200 сомон. ана зардаш бошад 180 сомон. и вақте распродажа буд 170 буд ҳозир распродажа нест 180 ҳамешам ба назар гиред. иш 200 сангаш сваровскияй вале кабутки ози камёфтай худаш 200 шидагиай. ана инаш боша 180 зардаш. ана и хамелёнай 200 сомон диде хамелёни фасон диде худаш материалаш дубайский молоими пиллаги аҷоибак 200 сомон. ана иям хамелёнай 200 сомон хамелён ира бине вайш евростил гулуш. баъд ҳаст аз ана ин и хамелёнай минус плюс 170 сомон. хамелёни минус плюсай хулоса инами ҳамаш новинкаян. санго бисёрш арзон шидаги буд нусхош барои аввал як навор гирифтама шумода пешниҳод кардам то ин ки аз ино шумо бо хабар бошед. кадомаш ки дар кор бошад рақамҳои ватсап дар рӯи экран ҳастай. доставка дорем бо ма доставкаро шумода мефаҳмонам нависед.